салом, манзури шумост барномаи панорамаи ҳафта ки мо ба шумо дар бораи рӯйдодҳои муҳимтарини ҳафта шарҳ медиҳем. рӯзҳои охир дар шоҳроҳи душанбечаноб ки қисмати зиёди он аз минтақаи кӯҳистон мегузарад, хавфи эҳтимоли фаромадани сангпораҳо, лағжиши тарма ва кӯҳпораҳо вуҷуд доранд. бинобар ин ронандагон бояд эҳтироми якдигарро ба ҷо оранд ва ҳамеша эҳтиёткор бошанд. хабар медиҳад филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон. роҳбари департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен дар бораи сурудҳои дӯстдоштааш дар саҳифаи твиттераш изҳори назар намудааст, ки дар радабандии таронаҳои дӯстдоштааш суруди камароби Сафар Муҳаммади Рустам овозхони 25-солаи тоҷик мавҷуд аст. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба твиттери Блинкен хабар додааст. тибқи паёми дар вебсайти вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҷойшуда, аз 1 январи соли 2022 шаҳрвандони хориҷие ки ғайриқонунӣ дар Русия кор мекунанд, ихроҷ мешаванд. хабар медиҳад портали иттилоотии маърифатии Мигрант Мобайл. коршиносон гуфтанд оташсӯзии тарабхонаи Баҳори Аҷам дар натиҷаи сӯхтор дар дудкаши сихкабоб ба вуҷуд омадааст. барои муайян кардани сабабҳои сӯхтор ва хисорот аз сӯхтор комиссияи махсус таъсис дода шудааст. хабар медиҳад сомонаи суғдинамуз. футболбози тоҷик Манучер Сафаров дар радабандии конференсияи футболи Осиё беҳтарин ҳимоягари соли 2021 интихоб шуд. дар ин бора Спутники Тоҷикистон хабар медиҳад. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.